Салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломатӣ. Хубай тамошобинони азиз, боз ҳам бори навинка омадагиай, ҳам куртои джинс, ҳам ҳиҷобои фасон, тоза турецки бренди Гаденза. Марҳамат, бозори Корвон айҷа, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза, 6 қатор. Ами 6 қатор биёен духтарако, то охирша биёен, рӯ ба рӯи анами 6 қатор анами магазин қарор дорад. Рақамои савдогар ҳаст дар рӯи экран. Чизе ки намефаҳмед духтаро, бо барои маълумоти бештар аз худчон пурсон шавен. Марҳамат, бинен куртора чӣ хел навинкаҳои фасон омадай, ҷинсои тоза туркӣ. Мана нархи ино 500 сомонай. Оптовиам доранд, донаям доранд. Марҳамат, хоҳен агар нависен, бо ҳамроҳи худчонам суҳбат шавен. Ин моделша бинен бо чӣ хел хушрӯча. Ҳамаи ҳамино бори навинка. Мана духтарако, дер накунен, як чизи дигара ёдовар шудан дар корае ки духтаро борои ё тез алиш мешава. Мисоли имрӯз ман ҳамин чиза навор кардам, шумо як ҳафта пас биёен, мумкин ки дигар модело бошад аллакай. Мана биненда чӣ хел моделҳои хушрӯ омадай. Двойка пирсида буден, ҳастай двойка духтаро. Ина двойкаҳои хушрӯ ҳастай, 500 сомон ишам. Инамуд ҳаст, инамуд ҳаст. Баъд анаи модел омадагиай, ҳамин дар дохилаш ҳамин як модел 550 сомон омадагиай духтаро. Дига ҳамаш 500 сомон. Размеро ҳамаш ҳаст духтарако. Мана ҷинсои хушрӯ. Ино ҳеҷ намешаванд духтаро, ҳангоми шуштан на рангшон дигар мешаванд, на медроянд. Мана духтаро. Бинен чӣ хел моделакои фасон. ҳамаи ҳамино бори навинка. Иша бинен бо беҳтарин модело омадагиай. боварӣ дорум ки маъқултон мешава. ҳатман ай пеш биёен. сангчошон мустаҳкам, моделошон фасони бад. Мана бинен чӣ хел моделакои хушрӯ. ям поёношон парпарак аст, ҳам классика ҳаст. мана бинен сангчошон охи духтаро. чӣ хел хушрӯвай. намино ҳама бори навинка моделҳои фасон. иҷа беҳад бисёрай ҷинсо. размеро духтарако беҳтарин размеро доранд. мана ҳамаи размер ҳастай. бисёр вақт мушкилӣ мекашанд барои размери калон ёфтан. духтаро ба ҳазур биёен. дар ин нуқтаи савдо шумо ҳамаи размера меёбед. аз маламерка то балшимерка. бинено хушрӯгишона. не вишивкай бо на остинакошон. ана баъд лави доманшон. анаи модел бо ҳаст хушрӯи дига. ана сангчошон ҳамаш тоза сваровски, ҳичи намешаванд. беҳтаринанд. бинен духтаро. чӣ тавре гуфтам, поёнашон ҳам лави домандор ҳаст, ҳам классика. ба ҳазур духтаро, чӣ тавре ки гуфтам, биёен чӣ размере ки шумо дар корай дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. ин авози ман шумо куртора нишон додам. чӣ тавре гуфтам, модел беҳад бисёрай. бинен ай пеш биёен нақстар мешава. мана якта ба якта тамошо мекунен, харидорӣ мекунен. ана баъдан ҳозир боша ман шумода бо халатошона нишон метам. халатошонам хушрӯи бадан. мана бинен қа хушрӯан. ана баъд халатошон, моделҳои халатошонам беҳтаринай. аз инам ҳама намуд размерш ҳастай. аз балшмерка сар карда то маламеркара размер ҳаст. мана бинен ина якум моделш, ана дуюм моделш. аз ин модел куртаям ҳастай. шумо метавонед комплект кунед. мана ин халатшай. иноям нархошон ҳамоая 500 сомонай. моделошон, халатошонам, куртошонам 500 сомон. ина вирсачира бинен бо хушрӯча. ай пеш фасони бадан бо духтаро. и оригинал тоза турецки. баъд анаи скромни. ина духтаро 60 турецки. и медонен қариб 70 худмон меша духтаро. размерои баталам доранд. нигоҳ кунен, анаи халаташ бо скромни, бе сангча, бе ҳичи. капшондор.
интихоб хеле зиёда. Духтаро чӣ тавре ки дидистен? Аллакай чандум муршид ма шуморо тавсия месиём. Муштариё касе ки омадагиай маҳқулайшонам барое ки хушруван киртоошон, качествашонам моделам беҳад моделҳои зур доранд. Мана ягон ҷода иқа интихоби зиёд нест. Ана баъд ҳиҷобора бинен духтаро. Ҳиҷобҳои турецки доранд. Ира бинен. Кори дастӣ. Чанд та модели новинка. бораб навид мешада. Ина духтаро дидед? ҳиҷобошон тез новинка медроя. Барои ҳавай ҳами ки видеора тамошо карде дарал биёен. Мана бинен чӣ хел расветкаҳои хушрӯ ҳиҷобоям 500 сомая. 500 сомонай. Та охири навора тамошо кунен. Аз иное ки мебинен аз амино ҳамаш бо расветка доранд. Аз ҳамаи ҳами модело. Мана бинен ҳамаш дариҷа ози нестай. Лекин шумо биёен ай пеш бинен интихоб хеле ва хеле зиёдай. Марҳамат духтарако, материалошон ҳичи намешава. Тоза бори туркӣ. Як бори дигар такрор мекунем. Иҷа бозори Корвонай духтарако. Тарафи Тилло бозор 12 дарвоза 6 қатор. Рӯ барои 6 қатор магазини Гадензия. Мана. Ози бо дигар намуд ҳиҷоборам нишон метем духтаро. Дигар намудошам тамошо кунен. Анаи моделиш арзоная. Иш чанда? Анаи модели ҳиҷобо нигоҳ кунен. Чихе хушрӯ 370 сомон. Ҳамаи расветкош ҳаст духтарако. Ба ҳазур биёен расветкоша тамошо кунен. Аз иноям размеро ҳамаш ҳаст. Баъд духтаро аз фирмаи Гадензия анамихе ҳиҷобои фасон омадаи новинка. Бинен чихе хушрӯ аз ин дута расветкаяй. Материалош да гап нест. Беҳтарин качестваи материалош. Баъд сангчаошона бинен мустаҳкам. Нархи ино 650 сомонай. Мана аз 38 то 52 туркӣ размер ҳастай. Марҳамат хоҳишмандо. Инаи ҳоҷионада вариантҳои ҳоҷионада беҳтаринан. Мана бинен чихе хушрӯ. Ана баъд бо модели новинкаи дига ана ин намуд ҳиҷоб. У наворум дар набуд. Аллакай бинен бори новинка омада. Иё чандан? 400 сомон, расветка 670 дора. Ина духтаро. Ино 400 сомон, расветка беҳад зиёд дора. Бо биён ай пеш бинен. Озирашта маникенда мисол шумо ҳами қадара диден. Лекин аз пеш ки омаден бо мебинен ки интихобшон чихе бисёрай. Ана баъд ин модел иш чандай? Иё 350 сомон. Ана ин спорт стило 350 сомон. Качествоошон да гап нест. Ино ҳич намешаванд. Мана сифатошон беҳтаринай. Ҳамаш бори туркӣ духтарако. Мана моли турецки касе дар корай биёен. Ана ин модело ба ҳаст. иям хушрӯ. ҳиҷоб хар бошад ҳатман анами нуқтаи савдо биёен барое ки интихобш бисёрай. Чӣ фасоне ки шумо дар корай аз иҷа пайдо карда метавонед. Ино чандан? 350 сомон ҳиҷобора бинен. ин модел чи? 450 сомон. Ина тугмадор бинен 450 сомон. Аз инам чандта расветкаҳои фасон ҳастай. Мана аз ин се ранг мондагиай. Мана диден? Рангҳои хушрӯ. Ана ин тарафа бо бинен духтарако. Корои дастӣ дора. Ана ин модел. Иё чанд сом? Ино 500 сомон духтарако. Мана иёша бинен. Иёшам 500 сомон. Бучидан бо расветкош мешавад. Ду светш мондаги. Ина духтаро рӯзҳои наздик бо ҳамаи рангош мебиёя. Мана ина ин моделора бинен бо ҳамаи ҳамино фасон хушрӯ духтарако. Ай пеш бо фасони бадай. Ина бинен кори дастӣ дора. Нархшон 500 сомон ай тарафа. Анамиш 650 сомая Гаденза. Ҳамиш ҳозир ман нишонтон додум. 650 сомона ду расветка аз Гаденза. Мана бори новинка. Хулас интихоб хеле зиёдай духтарако. бо биёен бо нақстар мешава. Ина 6 қатор ки омаден духтаро 12 дарвоза рӯ барош анами магазин қарор дора. Мана ин киртаи аму новинкае ки мо гуфтем ҳаваяй диден. И 550 сомон.
ана бинед интихобшон хеле бисёрай. духтаро нигоҳ кунед 12-ум дарвоза ки дир омаден то охири 6-ум қатора биёен. ина рӯ ба рӯи 6-ум қатор анами нуқтаи савдо ҷойгирай. марҳамат аз ин тарафам биёен мешавад. ана ин тарафам 12-ум дарвоза ки дир омаден то охира биёен 6-ум қатора рӯ ба рӯи ҳами 6-ум қаторай. даррав пайдо мекунен. ёфтани ин нуқтаи савдо беҳад осонай духтаро. марҳамат биёен интихоби зиёд доранд.